Афсона кшкошми звук. Рубано ибрадӣ. Вдуг навдуг ук руба вдугад, ук шер. Онон ошной фрион вдуг. Ук заминуев навдугад, ук хон. Борӣ шуд ук рӯз руба ису шерҷо ғажӯибо. Фасли шогун ёғадуг вру. Вақти кишта кор шудуг. Агма замини қилбак нобакор. Чиз фикр кунӣ? Шер ба ҷувоб ғажӯибо. Ақ ба ҷониби фак вру. Незун шун ари. Хай ону парсими ари шунад, руба кжукой нываруц шкуд ису шерҷо ғажӯибо. Овру, о шер, тис ма асбобои қилбак кида меёри зонзи, уси замин сар. Фарюжи южи южони зонзиё, ёза юғ спори осони. Шер камтар чирт дод, ки хулосаи сӯза агва юғ спори осони зонзу. Ава фарюжи южи южони лак руба ду хисавдад усу, ону фай вазмин. Аме агмай ранг рубахи ибрадигул юғ спори вазмини доб шер носавдад, хак ва фарюжи зонзуд, квайдам равон шуд.